ассалому алайкум тамошобинони азиз, иншалло ки ҳамаатон сӯзои хубен. хуш омадем ба видеои имрӯзаи мо. Имрӯза навори мо бениҳоят навори интересни мешава, на танҳо барои тамошобинои ма, барои коргарои командаи ма ҳам ки ҳамашон интизор будан. Ма хонара полностью тайёр мешава, баъд видео мекунам. Гуфтам ки бисёриҳо хоҳиш кардан ки процесса видео кунен, чӣ хел хонара бардоштастин, айнол видео кунен. Ака мутаассифона дахнаки ма рафта натонистам. ҳозир ҳаво камтара гарм шид. иншалло ки дальнейшем то насоз шиданша видео кардан мегирам. ҳар ҳафтада як бор, 2 ҳафтада як бор мерам, видео мекунам, мепартомтон чӣ хел хона тайёр шудестай. ана чанд қар расход кардем, ҳамаша гап мезанам. Инаи мошине ки ма гирифтагӣ будам, даётон боша, агар дар каналам гуфта будам, ина дар берун агар видеода маълум боша, инами мошина ма гирифтагӣ будам. Инами усто хонаи моро бардошт. ин мошина фурӯхтем ҳаминда. ба пиле гӯем ҳамин мошин хонамона бардошт. Пили мошина нагирифтему. Ана усто пилиш надодем да. Мошина додем тамом. Амин сали ресторанги мошини хидмоное солиш камтар каҳнатарай. Солиш 2018 буд ба фикрам, ёки даёд мам нест, даже 16 буд. Анаиҷа амин дачае ки мо хона кардагем, дарвозашай, дарвозаш пулткатияй, телефон мекунӣ, номер дора, телефон мекунӣ, кушода мешава. Дар пеши амин дарвозаш охрана ҳай. Гӯем ҷои маҳкамай. Ҳар кас ҳам даромада наметавона инҷа. Фақат амин одамое ки зиндагӣ мекунанд. Оилаое ки зиндагӣ мекунанд ҳаминҷа да. Дар сари ваймон кӯчамон магазинай, наиҷа магазинай. Магазини продуктовӣ ҳастай дар сари кӯча. Ана дута замин гирифтагӣ будем. Якам замин монда, якам кӯча. Ана диюм замин монда, шашам кӯча. Инаи диюм, сеюм кӯча ҳай. На чорум, панҷум, шашум кӯчада хонаи мо ҳай. Иншалло ки ҳозир рафта ҳамаша видео карда нишонтон метиҳам. Инҷа дачни посёлкай. ҳоли хонаи мо ака тайёр нестай полностью. ҳоли мумкин як ана 60-70% тайёр боша. хонаи мо ай шаҳр 9 километр дурай. ма ай даруни шаҳр замин мегирам. гуфтам ки камтар заминаш қимат. Агар ки пулам да замин мегирифтам, хонаро бардоштанаш проблема мешид. Гӯем бо чанqa оликома ҷамъ мекардам, чанqa гӯем ана вақт дар кор мешид ки ман хонамо бардорам. барои ҳамин ман камтарак ай шаҳр дур гирифтам ки хонама тез бардошта гузарам. барои ки кӯдакон майдаҳанд, квартираи мардумда қинай камтар зиндагӣ кардан. Инаи кӯчаи мо ҳай, духтарам нигоҳ кунед. хонаи мо охирон дай, гӯем предпоследний дай да. Ай баъди хонаи мо якта замин дигай, баъд усанашам хел усанаш холияем, хел замини калони холия. Тамошобинони азиз, чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед, мо мошинмона фурӯхта будем. хушбахтона имрӯз бо мошина обратно гирифтем. баъди фурӯхтан чӣ қадar пушаймон шудам. гуфтам чӣ ба мошина фурӯхтем. ана барои кори ҳамин Wildberries-чон, барои бизнесчона продвигат кардан фурӯхта буданд ки бо плану дигар шид Тоҷикистон раҳ кашидем. барои ҳамин нестоитай гуфтам иқа риск калон кардан. хушбахтона мошина бо шиноста додагӣ будем, обратно гирифтем. 30% пулша дода буд. амун мошина харидагӣ одам бо обратно ҳам пула дода мошина гирифтем. не ки оли переоформид кардан дар кор бо мошина ҳамин рӯз гирифтем. ина хонаи ма, хонае ки ба меҳнатакои худам шидагиай. ҳар як тахтаву ҳар як чизе ки дар ҳамин хона ҳастай ба пули худам харидагиам. заминша ба пули худам харидагиам. чӣ хеле ки медонен, ма оликомаи Тоҷикистон обналичит карда ҳамаша расист карда овардам. анами хонара, амин заминора харидам. 2 замин гирифтем, да якташ хона бардоштем. хонаи мо каркасни 10 ба 10 ҳай. 6 ойна дора, якта ойнаи дигар борикаки ойнаи вана. кроме ам ойнаи майдаак 6 ойнаи калон дора. 2 тарафи офтоббурода, 2 тарафи офтобшинда. ани 2 дигар пешда. агар ки ма чӣ хеле ки гуфтам пештар замин мегирифтам, ай шаҳр мегирифтам, 3 миллионда як замини холӣ мешид. ама ин 3 миллионда ҳам замин гирифтам, ҳам хонаам бардоштам. получается агар ки ма замин мегирифтам, бо чанqa вақт дар кор мешид ки бо ма пул ҷамъ кунам, бо хона бардорам да у замини холӣ. оли яка полностью тайёр неста, я 70% тайёр аст. ҳамин главни хонаро бардоштем, кришаша задем,
ойнора ҳамаша фирма оварда часпонд. Инам якта дари ки инам дари берунай 34,000 гирифтем дара. Саме главни утеплитай даруну берунаш ҳамаша утеплит кардагем, полу потолокша утеплит кардагем. Ана иҷа чопли пола туғри кардестан. Иҷа вай партофтагиян, сим партофтагиян. Бояд ки ма як монан чикор кунам, хай устуо хушони короро медонан. Инҷа ана меҳмонхонаи тамошобинони азиз. Якам метарои калидор меҳмонхона. Калидор 2 метрай паҳмиш духтаро. Калидор 2 метрай паҳмиш. Аввал медарои меҳмонхонаҳай, баъд детский комнатай, неҷа детскияй. Уже утеплит карда шидагем ҳама ҷоша. Баъди чопли пола рехтан, гипсокардонро мезананд, тамом. Уже мебел пебели ҳамаро туғри мекунем. Чопли пол, гипсокардон, натижной потолок мешава. Ана баъд иншоалло ки уже қафои мебелҳо мешавем. Уже ами завершаиши моментиш мондагия да. Ина бо як велик хардем. Барои ами дача Исус рафтан. Шавҳарам як велик хардем 25,000 да. Бо Нодирҷон калон шава ҳай мекуна. Ана хеле тамошобинони азиз, мошинмон нагирифта будем, оли велика харидем. Агар медонистем ки мошини аброда мегирифтем, мумкин ина намехаридем. Вай мошине ки ятай дига хардаги будем, вай аренда додагем. Вай кор кардеста яшиносмон. Ин иҷа ванна ҳай духтаро. Хеле ваннаи секунҷаи монам, паҳми секунҷаи хушрӯай кам хеле мемонам 2 метрай паҳмиш, дарозиш намедонам чандай дарозай ванна. Худохоҳат полниси кафел мешава ванна. Ҳам деволаш, ҳам полаш, хай потолокаш вай мешава, натижной мешава. Инам хеле тамошобинони азиз, инҷа кухняй. Инҷа кухняй намин ай тарафи нами дасти рост. Полниси як параш вай мешава, мебел мешава. Мебели техника мешава. Инай тарафшда як углявой мемонем. Ё углявой мемонем, ёки стол мемонам хай. Инҷа спальни, детский, ана меҳмонхона. Хай иншоалло бо тайёр шава бо омада видеотон мекунам. Оли процесса видео кардаантон мегирам. Оли чопли пола рездан бо мебиём видеотон мекунам. Ана ваюша гипсокардонро занам бо видеотон мекунам худохоҳад. Кадоме ки ам хеле хона бардоштанияй. Расхода полнис як аниқ намедонам чанд расход шидагияй. Заминора мо 300,000 гирифтем. Дута замина ма 600,000 да гирифтам. Вай заминаш якм кучадай, инаи заминаш диюм кучада. Ҳози дар сари нами кучамон уже замино қимат шиде. Дар ами сари кучамон якта замини холӣ ҳаста 1 миллион меган. Мо як арзон гирифтем, як кӯем вай қариби зимистон бо тирамобод гирифта будем. ҳавлия бинин ҳама ҷо бардакай. Худохоҳад тамом кунад стройкара, баъд уборка карда. Первый очередь ҳавлия мегум брусчатка занем ки кӯдако меброянд боронай серавно инҷа тобистонаш ҳама вақт борон зада места. Лои чал ҷазири бисёр мешава. Сразу ҳавлия брусчатка кунем, забори гирди хонара кунем. Анами ҷои баландӣ, ами 10 сотиқаи замин, ҷои баландӣ нами хонамон да баландия, ами гирд ванаша ҳам баландия ми замини моай тамом. Ами гирд ба гирд хушрӯ карда забор мекунем. Ана чтобы кӯдакоро сарти бозӣ кунанд да. Ай ҳавлид наброянд, ягом ҷо нараванд. Ай бери наканеса сер кунанд. Ҳамаи ҳами ба меҳнати гӯем ҳаққи ҳалоли худам шидагия. Чӣ қама хушбахт хурсанд ҳастам ки худованд ҳамқа возможност додагия омада. Ай хона набромада дар хона нишаста ҳам фарзандома нигоҳубин мекунам, ҳам намхе пулои калон кор мекунам ки орзуам бароварда кардестам. Ана бо пули хонам ҷамъ шидагия, иншоалло ки Тоҷикистон рафтам хона мегирам. Шава хонаи тайёр мегирам, агар ягом хонаи ба дилам ёфтам, нашава ягом замин гирифта ба дилам хона мебардорам. ҳозир ин хона тайёр шава, чӣ қадр хонаи нағз мешава, тагиш подвал мешава. Гирчаи наҷара аплавка партофта бетон мерезем. Ай болои бетон уже вай мешава иншоалло. Кафел мешава. Ай дар нами пеши дар хушрӯ када лестница мекунем. И хали веранда мешава. В общем проекти дом тайёраш чӣ қадр хушрӯ, оли ман агар ки сураташ боша дар ҳамин болои экран мемонам. Оли як тайёр ки несте барои ҳами у қадр хушрӯ наметова. оли ман як видео кардани набудам ба хоҳиши духтаракҳои группам. Дар группам ҳастанд духтаракҳое ки чӣ қадр мехоҳанд ҳамин видео карда партоен меган. Ба хоҳиши ҳамно вай кардам. Процесса видео кунем гуфтанд ки чӣ хел шидестай, мақсад чанд қадр расход шида. Расход мумкин ки 1 миллион зиёд шидаги боша. қати заминаш да 1 миллион зиёд шидаги боша. Мумкин 3,5 миллион да хонаро полностью тайёр кунем.
ана мин ҳавливу гӯем забору ана бо чишай оливери анда мекунем инҷашта бо расход мешававу ана гипса кардон мехарем оли иншоалло кафел мегирем ламинат натижной потолок ана вообщем оли хеле расход мешава бо мебелаш бо як кухни гарнитурш қариби 200 000 як кухни гарнитур ки ма гирифтаниям бо холодильнику ана пилтаи сенсорни духовка ва ихе чизоро ба фикрам ки мумкин ай 3 миллион гузара тажи барки чиқа қимат дега узи ҳама чи агар ки ма да 3 миллион замини холи мегирифтам бо 3 миллион дига да хона мекардам 6 миллион расход мешид лучи ма 3.5-4 миллион да мақсад ҳам заминам мешава ҳам хонаам мешавада сами главни мошин дорем мегӯем пиёда намегардам ман фақат мошинкати мегардам бо маршруткорам ҳастай автобус ай пеши ҳамон остановка кӯдакоро мактаб мебара бо ай мактаб мебиёра хайки дадаш кӯдакои мара мебара мебиёрава гапша кутесам ки кадоме ки надошта боша мақсад транспорт возможности рафта омада надошта боша ана маршрутко автобусо ҳастай меран мебиёян шаҳр ай шаҳр 9 километрай даже ма ҳаминҷада пеш мо дача доштем хона доштем ай шаҳр маршруткара гӯем камтар дер кардам успед накардам пиёда омадагем то ами хонара гӯем ай шаҳр дур нестай уқа ами 10 минута мошинкати мерасӣ то шаҳра пеши хона ҳамаш бручатка мешава як тараф ҷои бозии кӯдако мешава иншоалло мерезема горка ва михе чизо мемонем як тарафаш ҳавлӣ ҷои камтарак зелин кордан ана картошка ягом чизи ами заминда коштан мешавада иншоалло ҳоли бо иншоалло ки дальнейшем видеотон мекунам нишонтон метиҳам барои ми видеои моро тамошо кунен дастгирӣ кунен ана нархи обу свет оба 128 000 да мегзарондиян аз света боша 45 000 инҷа хона дигона омадама ин амин ин хона ҳамсоён пеш нами замини мо буд мо фурӯхтем инҷа хона дигонам ҳа там никого папа замида ҳоля инҷа хеле одамон ову як коттеҷи калона хеле одамон зиндагӣ мекунанд э ҳамсоя зиндагӣ мекунад инҷа кам калита чида куҷо боша будро меда чиза бигирам намиҷада хеле қоқ шидаку инҷа наҳа куштаро гирифтам ҳозир почта россия мерам ай любимый василёк яда чи заказ кардагим очам мерава заказома гирифта распаковка карда вай кунам рой кунам духтарои ҷамо ай почта россия биромадем монеткадро омада харид кардем посилкамо ай сайти любимый василёк заказмон омад очамда майда чайдак гирифтам савғоти барои ватан хай сумкоша скотч мекунам хати абдулло дикаса ин поча кашкати раҳ намерава ина бардошта бурдан дар кор ҳа э бача ты почкат кати раҳ намегарди ой саломат бош ҳавай саҳар кати мо биромадем почта соати 10 шуда мешда ма соати 9 рафтем хай монеткадро омада харид кардем то ба як шуда шид рафтем гирифтем ина духтаро инҷада ҳозир ма шуда нишонтон метем чи заказ кардам аз сайти любимый василёк барои хонара якта хидмда кирта заказ кардам киртаи сиёҳи дарозай ин киртачаро нозиеда заказ кардам ина футболка заказ кардам ин футболкаро барои додарма заказ кардам очам тоҷикистон мебара я додари кенҷакӣ дорам онҷа ана барои нодирҷона футболкаву шортик заказ кардам
Ине пастели бельёро ҷиянамда заказ кардам. Ина футболкаош духтаро бинед чӣ хеле рангу баранги хушрӯ суратдори хушрӯ инoro рой мекунам додарамда. Размери 48 заказ кардам футболкао хеле кушодкушоди хушрӯ якта 52 барои шавҳарма. Ина 48 тора Тоҷикистон рой мекунам. Ана вай дафъа пастели бельё заказ кардаги будам барои ҷиянма майдаҳак омада хеле барои краваткаҳои кӯдакҳои майда туғри намегирифта краваткаи вай. Ин дафъа бо калонтарша заказ кардам. Палтара спальни заказ кардам. Ҳам хеле хушрӯ ази кушода нишонтон метиҳам. Инаи футболкаво шортикоро барои Нодирҷона заказ кардам. Ин бачаи ма садик ки мерава ҳам хеле тез заказаш мекунам абновид мекунам ами футболкаво шортикоша. Нозия ки хонада ҳастай уқа дар кор намешаваша ин хел чизо. Айн сол мумкин ҳардушонам синфи як раванака. Нозия 8 сола шид гӯем 1 сол дертарак мактаб меравада. Инаи киртаи Нозия ай кирта ма розови заказ карда будам вай дафъа чӣ қа маъқулам шида чӣ қа качестваш нағз барои хона сабук. Чандта расветкаоша заказ кардани будам мутаассифона ами якта расветкаша ёфтам дигароша гирифтан чизи ами нағзи хадавоя тез мехаранда в наличӣ намешава ами якташа вақаб карда гирифтам. Анаи киртаи худам киртаи дарози остинош дароз қадшам дарози хушрӯ дувух нитка ҳай духтаро ина бинед чӣ хел хушрӯ ҳам хел датанам хушрӯ дарози қадр не разрезаро барои берун плашатка баромадан кӯдакати нағзайда. Инам хел размери 50 заказ кардам. 50 заказ кардам датанам хел партофта кушодаки хушрӯ места. ина бинед чизи качествени маълума ёхи духча бинед чӣ хел хушрӯ. Анаи пастели бельёи палтара спальни бинед чӣ хел рамашкиёи хушрӯ светиш аҷоибот ба зеба азим якшам нишонтон метиҳам. аккурат накушомша ки ин падарка ҳай ина бинед чӣ хел кабути осмонии хушрӯ ай материалаш паплинае духтаро ма кае ки заказ кунам ам як бор ба фикрам ки сатин заказ кардам дига сатин камтар қиматтарай барои ми постоянни паплин заказ кардам местам паплин арзона ира ба фикрам 1500 гирифтам ами 1500 1800 2000 2200 ами хеланда ай размерак вобаста қимативу арзониш ай размер вобаста. Ина простинаш духтаро инаи навлочкову пододеяльникаш бинед чӣ хел ба зеби хушрӯ ай бениҳоят маъқулам шид. оли барои хонара заказ мекунам барои Нозияра заказ мекунам иншалло барои худмам заказ мекунам ай ҳами чӣ қа хушрӯ маъқулам шид ами расветкаша глоша аҷоибот материалша мягкий хушрӯ паплинай материалаш болиштош 50 ба 70 духтаро. Силкаами интернет-магазини Любими Васлёка да якам комментария мемонам духтаро даромада заказ кунед футболкаҳо пастелни бельёҳо сачоқҳо анами чизош беҳад нархошон дастрасан нархошон гӯем арзони хушрӯан ва качествашам нағзай на чӣ хеле ки мебинед ма постоянно ҳамиҷа заказ карда меистам ҳама ҳами чизои рӯзгора. ини абдуллочаи мара бинед ира пушонда тайёр кардем ози берун мебарем гуфта ваъда додемша ҳамда хаб кардай телешкаша биненака ми телешкашда бор карда либосора чизора игрушкаора ис мебара ус меёра да я рӯз 3 бор 4 бор берун мерава либосаша гирифта мебиёя оча беруна баргуфта гирияра мегира адат кардай уже дига то набариша хаб намекуна. Инаи футболкао шортики Нодирҷон датанаш чӣ қа хушрӯ амин размер ба размер 6 соладаи бачаи ма 6 солада заказ кардам вай дигариша 7 солада заказ кардам камтар партофта истарам хушрӯ инаи чене чоқуш датанаш хушрӯ чӣ қа бо ба зебаи ҳамин комплект ай ма пеш чандта заказ кардаги будам дигар расветкаоша инаи бо сафедчам заказ кардам. тамошобинони азиз дар ҷа охири он рӯзе буд ки аҷоя очамкати ифтор кардем додарам омадаги буд ош кардам бегаҳда ана хонума кардам якҷоя шидем ужин кардем ифтор кардем пага ака очама ана гусел мекунем Тоҷикистон бисёриё савол додан ки очатон чанд ҳазорда гражданство кардан очаи ма айқафои ма паспорти российский дорам айқафои ма супоридан вид на жительствошона гирифтан анаковози паспорта супордагиан паспорт 3,5 моҳда тайёр мешава гуфтан барои ми ози Тоҷикистон мераванд
خیلی قریبی تیار شدنش بعد میبینن. اینجا ما همه کارو کرده، کودکو خو روانده، چای پیتی کرده است. اینجا خودم تو قد کوخنی دمیجا قطعی همش ما خیر خش میکنم. رحمت که نوروی ما رو تماشا میکنین، بهترین کامنتاریا می نویسین. تا ویدیوی آینده خداوند نگهبانی هر یکی ما و شما باشه.